Баракату. Дӯстони азиз, Худо нигаҳбонту боша. Имрӯз мо қарор дорем яке аз кафеҳои бародари тоҷики мо, ки кушода шуда дар метрои Люблино, Люблинский Поля. Хулоса, дӯстони азиз, ина кафе Майс, ина чайхана Майс. Хулоса, аз ин ки, дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Боз савол дар комментария нанависе ё ки занг мезанед, бародаро беқарор ме. Иҷа яке аз беҳтарин кафеҳо ҳастанд, метавонанд тӯи маъракаҳо шуда ҳамҷа бигузаронанд, метавонанд. Мисол мегӯем, тамоми намуди хӯрокҳо ҳастанд. Акаҷон, я доставка мене ба хонара, хӯрокҳоам доставка мекунанд. Мақсади мо иҷара реклама карда нест. Дар ё дар кораи дута повари, яъне ки профессионал. Хоҳиш мекунам, ба диққат бошед, дута повар мардак бошанд. Агар заноҳои, яъне ба ҷус, яъне ки ба қувват бошанд, ки модарое ки бепроблема ранг бошанд, дар ҳақиқатан повар бошанд, иншоалло, ки тамоми намуди хӯрокҳоро битунанд. Ҳозир ман кухнишоам нишон метиҳем. Метавонанд занг бизананд дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экрана. Хоҳиш мекунам, занг бизанед барои чӣ? Дута повар. Нигаҳ кунед, дута повар дар кора, зарплаташон 70 000, зарплаташон 70 000. Плюс ин чӣ дар кора? Документ агар дошта боша, як ҷои ховот метия, се ва хурду хӯрокат метия, 70 000 дар дастат метия, яъне ки беҳтарин. Хай, агар ки бо коргари хуб боше, иншалло, бо премия, ягон гап чап исуси мекунад. Ба ҳам хотир дар ҳамин пеши метрои Люблино, Люблинский Поля. Хай, хулоса, бо адресоша дар рӯи экран мемонам, рақамҳо дар рӯи экран. Чайхана Майс. Хулоса, аз ин ки, дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Боз савол дар комментария нанависе ё ки занг мезанед, бародаро беқарор ме. Иҷа яке аз беҳтарин кафеҳо ҳастанд, метавонанд тӯи маъракаҳо шуда ҳамҷа бигузаронанд, метавонанд. Мисол мегӯем, тамоми намуди хӯрокҳо ҳастанд. Акаҷон, я доставка мене ба хонара, хӯрокҳоам доставка мекунанд. Мақсади мо иҷара реклама карда нест. Дар ё дар кораи дута повари, яъне ки профессионал. Хоҳиш мекунам, ба диққат бошед, дута повар мардак бошанд. Агар заноҳои, яъне ба ҷус, яъне ки ба қувват бошанд, ки модарое ки бепроблема ранг бошанд, дар ҳақиқатан повар бошанд, иншоалло, ки тамоми намуди хӯрокҳоро битунанд. Ҳозир ман кухнишоам нишон метиҳем. Метавонанд занг бизананд дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экрана. Хоҳиш мекунам, занг бизанед барои чӣ? Дута повар. Нигаҳ кунед, дута повар дар кора, зарплаташон 70 000, зарплаташон 70 000. Плюс ин чӣ дар кора? Документ агар дошта боша, як ҷои ховот метия, се ва хурду хӯрокат метия, 70 000 дар дастат метия, яъне ки беҳтарин. Хай, агар ки бо коргари хуб боше, иншалло, бо премия, ягон гап чап исуси мекунад. Ба ҳам хотир дар ҳамин пеши метрои Люблино, Люблинский Поля. Хай, хулоса, бо адресоша дар рӯи экран мемонам, рақамҳо дар рӯи экран. Хоҳиш мекунам, занг бизанед, дута повар дар кора. Бачаҳо ёше бисёр biz мақсад се кафера, алҳамдулилло, реклама карда будам ва мегӯянд, ки мо иша авқотча метунем, авқот намуди мақсад авқотҳоро метунам, битунад дурусттараш, якча метунам, якча наметунам, хел не. Хоҳиш мекунам, тамом повари профессионал боша. Шояд ки агар бини сол шава, ба шеф маъқул шава, бо оилӣ шава, 80 то 100, номаълум. Ки ҳозираша се ва хурду хӯрок, ҷои хов ва чи, 70 000. Хоҳиш мекунам, занг бизанед ба рақамо. Кафе Ҳалол хадмет ки метунӣ, ина дар рақамо дар рӯи экран, адресо дар рӯи экран. Иншоалло, касе дар хона қити аҳли байти метунӣ заказ кунӣ. Мо худ мо ҳозир инҷа хӯрдем, тамоми намуди хӯрокҳо дар инҷа дида мешавад. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хоҳиш мекунам, фақат шахсоне ки ниёз ба кори поварӣ доранд, поварои профессионал, занг бизанед. Иншоалло, масъалаи зарплата хафа намекунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.